ширкати чини heavin springs <laughs> dinasty hervest group барои истифода бурдани оби кӯли сарез иҷозатнома ба даст даровардааст аз худ кардани дурдонаи кабуди тоҷикиро орионбонки маҳаллӣ ва ширкати чини heven springs <laughs> dinasty hervest group ба ӯҳда доранд ки аллакай созишномаи муносиб ба имзо расидааст ширкати чинӣ heavin springs dinasty harvest group ӯҳдадор шудааст ки дар наздикии кӯли сарез ширкати оббарории нӯшокӣ месозад ва дар бозорҳои кишварҳои осиёи марказӣ ва осиёи ҷануби шарқӣ ба фурӯш мебарорад мутахассисон қайд мекунанд ки дар кӯли саре захираи калони оби нӯшоки буда супоридани обамбори мазкур ба ширкати чинӣ ҳар оина кушодани роҳ ба захираҳои обии минтақаи осиёи марказӣ мебошад ёдрас мекунем ки ҳар сол бештар ва бештар захираҳои табиии стратегии тоҷикистон ба ихтиёри ширкатҳои чинӣ дода мешавад илова бар ин каме пештар масоҳати калони замин дар минтақаи ҳаммарзии тоҷикистону шинҷон ба чин супорида шуда буд